вақти он расидае ки исломи политикира яъне макунем. Сказочный долбоёб. Вай гусала меяд ки яъне ки исломе ки дар иҷа ҳастай типа ё ба правилаҳои худшон кор мекунанд, дигарро бояд дахолат накунанд. Че, ебанутое, что ли? Сарвари и кишвара террористи номери 1 шуморид. Ва албатта ки Рамзан Кадиров суханои муфтии Чечняра ман намедонам дар сари чӣ фикрай ва ба чӣ хотир ихе рафтор мекунад, ё ки далба ё ки просто. Бародаро Омад, ассалому алайкум, хуш омадем ба канали Эсим Шарипов ва бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Последнее время бародаро бештари дархостҳо дар бораи Макрон, дар бораи Эрдоган, дар бораи отношении Макрон вообще зидди ислом, зидди мусулмоно бародаро чӣ мепурсанд. Мисол ҳама ҷода информатсия меброяд порча мисол меброяд ки ягон карикатура дар бораи мисол зидди ислом ё ки меброяд карикатура дар бораи зидди Эрдоган, мисол дигар ҳама ҳамин чизо порча меброяд. Ҳамин хотир бародаро мисол общий картина дар саршон надоранд ки вообще чӣ рух додааст. ҳозир бародаро мувофиқи дархости шумо ман ҳамин темара ай аввал то ҳамин рӯзаша дар шумо мерасонам ки чӣ гап сар шид, барои чӣ сар шид, чӣ гап рафтаестай, чӣ мешава ва вообще Эрдоган, Макрон ва ҳатто Рамзан Кадиров дигар одамо дар ин бора чӣ гуфтанд, чӣ воқеа чӣ гап кор рафтаестай. бародаро имена дар ҳамин тема марҳамат бародаро тамошо мекунем ва бародаро агар ки шумо выпуска хуб дастгирӣ кунед ма далчи дар ҳамин бора маълумоти шидагира дар шумо расондан мегирам. ҳамаш вобастагии ай шумо. дар Аврупо футбол дар ҷӯшу хуруш аст, зеро ҳамаи топ-чемпионҳо баргаштанд. бинобар ин дӯстони мо ки ссилкаашон дар комментария закрепи шудагай барои ҳамаи бозиҳо ва дигар ҳодисаҳои футболӣ коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро пешниҳод мекунанд. инчунин шумо имконият доред ки ба промокоди Шарипов дар аввали пардохт соҳиби 6500 рубл гардед. маълумоти бештар дар комментария закрепи шудагай. имкониятро аз даст натин. яъне ки бародаро шумо дар карикатурае ки дидеестен ҳозир дар экран дар иҷа Эрдогана мисол ба расм шинохта намешавад, не ки тексте ки дар ин карикатура навишта шудагиай конкретни тасдиқ мекунад ки ин гап дар бораи Эрдогана ва яъне ки дар ин карикатура чӣ навишта шудагиай ва чӣ расмай. чӣ хеле ки шумо мебинед мисол зане ки либоси динӣ дора рафтаестай ва дар пушташ як мард параи либоси ҳамура вардоштагиай. суханҳо ҳам хеле суханҳои навишта шудагиай дар иҷа, бале суханҳои бад навишта шудагиай. ман намедонам ира хайна шумо бародаро худтон русша бинед. касе ки намефаҳмам ман ҳаракат намекунам подробно, но маънош ҳамиае ки ҳаёти шахсии Эрдогана дар иҷа карикатурада нишон додагиай ва смислш пас задани дин мешава. барои чӣ хотир ки зане ки лави либосша Эрдоган бардоштагиай, ин зан либоси динӣ дора, либоси исломӣ дора. дар ҳолате ки либосша бардоштагиай мисол ӯ уже рафтори пас кардания духтар гӯё ки ай кор шодай хирсандай ва Эрдоган дар ҷавоб бале астағфируллоҳ мегем пешай гапа гуфтана, но намехе навишта шудагиай ки Эрдоган дар ҷавоб мега ки о пайғамбар. яъне ки бародаро ин карикатура дар як газетаи фаронсавӣ опубликоват мешавад. уже чӣ хел бугум хехто медонем ки баъди мисоли кор просто так наметавонад ки беста конфликт сар мешавад. сардори связи администратсияи президенти Турсия Фахриддин Алтун чӣ хел реагировать мекунад дар ин публикация ва боз расистский, ксенофобский, исламофобский, яъне ки бародаро худи маънои фобия ма ҳамаша перевод намекунам. якташ мисол мегирем исламофобский ки чӣ мегӯянд? исламофобский мисол одамое ки аз ислом метарсанд. фобия и тарсай ва одам мегӯяд ки ҳамин гуна одамо моро наметавонанд ки провотсировать кунанд барои ҳаракати ҷавобӣ. мисол моро наметавонанд ғазабӣ кунанд ки мо ҳам мисли ҳамо рафтор кунем ва мегӯяд мо рад мекунем подчиняться кардан дар провокатсияҳои шумо. ва бародаро ин муноқишаву ин кризис байни ду кишвар дар мобайни октябр сар мешавад. вақте ки ҷавони 18-сола Абдул Анзоров ки одам чеченецай аз Москва бо статуси беженц Франсия меояд ва ин одам маълима мекуша ва ин записа дар интернет мегузора. яъне ки сабаби ин кори ин ҷавон дар чӣ мешава ки дар дарси озодии сухан лектор карикатураира нишон медиҳад ки дар бораи пайғомбармон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам шудагиай. дар вақти дастгир шудан ин одаме ки мисол маълима куштагиай суханои динира ба забон мегира, масад вағаз вағачиғир мекуна, дар натиҷа аз дасти полисейскиҳо кушта мешавад. бале бародаро ин кор бетаъсир намемонад. дар байни ду давлат албатта ки муноқиша меорад. яъне ки чӣ хел давлате ки мехеза мисол дина пас мезана одамои мусулмон албатта ки зидди давлат меброянд. одаме ки мисол динша зашад мекуна бо одама мекуша бо ин давлат бо зиддиш меброяд. ҳамин хел уже дар байн муноқиша сар мешавад ва Макрон муроҷиат мекунад ба халқ ки ӯ бо
якҷоягӣ бо Совети мусулмонои Франсия як чӣ хел бугум версияи нави дина ташкил мекунанд ки озодай аз таъсири кишварҳои бегона. Мақсад чӣ хел ислом ту наметавонӣ ки мисол ӯро бигирӣ қонуни хита кунӣ. Ӯ дар павсиму миру павсиму зимному шаҳру ӯ як хел чӣ дора? Як хел қонун дора. Мисол тура наметавонӣ қонуни навай хид ворид кунӣ ё ки ягон навигарӣ ворид кунӣ. Ай мега ки мисол ҳамо организатсияе ки мо месозем дар дурун ӯ қонуну қоидаҳои худаш хати подчиняться мекунад. Яъне ки исломе ки дар иҷа ҳастай типа ё ба правилаҳои худшон кор мекунанд, дигарҳо бояд дахолат накунанд. Чи ебанутое что? И полный хайхтон фаҳмидем чӣ мешавад. Ва ӯ мега ки дар Франсия свободаи богохулства, мисол свободаи слов ҳаматарафачӣ ҳастай ва вақти он расидае ки исломи политикира яъни макунем. Сказочный долбоёб. Вай гусала мега ки ислом и дини ҳастай ки дар тамоми ҷаҳон ҳозир кризис дора. Ва яъне ки мега радикальный исломист ҳаракат мекунад ки правилаҳои худша, чизҳои худша навязывад кунад одамода. Яъне ки естественно бояд бифаҳмонӣ, бояд бидонанд. Ҳаракатшон мега дар ҳамияе ки мефаҳмонанд одамода ки яъне ки халда ки ҳаст законе ки ай закони государствода болоай. Яъне ки и дина дар назар дора ки мисол одамо яъне ки мусулмоно ҳамира ҳаракат мекунанд дар дигарро бифаҳмонанд ки қонуни дин ай қонуни давлатда болотарай. Ай ҳамин хотир и против меброя. Яъне ки мақсади ҳамияе ки допустим дар қонуни дини чизи гуфтагӣ аст, гуфтагӣ нест. Агари қатъи қонуни ма мисол паперок броя, бояд ки қонуни мара гӯш кунам. Мақсади ҳамияе. Ва якм дар суханҳои президенти Фаронса реагировать мекуна Эрдоган. Мо чӣ метавонем дар бораи сарвари кишваре гап занем ки ин гуна рафтор мекунад бо миллион мусулмонҳое ки дар кишвари ӯ зиндагӣ мекунанд. Якум ҳамияе ки ӯ бояд психологически проверка бигзара пеш аз оне ки ин гуна гапҳо мезанад зидди мусулмонон. Ба ин хелкор Европа худаш қаври худша кандеса. Муфтии Чечня Салах Ҳаҷӣ гуфт ки тақрибан 2 миллиард мусулмон и душмани ашаддии Макрон шидан ва ӯ худаш сарвари ин кишвара террористи номери 1 шуморид. Ва албатта ки Рамзан Кадиров суханҳои муфтии Чечняра дастгирӣ кард. Основной Рамзан Кадиров суханҳои муфтиро дастгирӣ мекунад ва ин мега ки и просто провокатсия, яъне ки барои сар шидани ягон муноқишаву ягон конфликт ва премьер меёра ҳамин коре ки и ҷавони 18 сола муаллима кушт. Ва ин шу қадар муҳимам уже нест, не ки нагуфта намона барои ки одамо нифкурсиян карикатурае ки дар нисбати Эрдоган кшидагӣ буд и яъне ки ответни будагиай ай тарафи Макрон. Якум опубликоват мешава сурати Макрон ба образи дьявол. Ира газетчико аз Эрон опубликоват мекунанд. Ва фикр мекунам ки сурат зур омадагиа мезебаша. Инам хеле бародаро, инам хеле коро, албатта ин кори безебай и чӣ хеле ки Рамзан Кадиров ҳам гуфта, и провокатсия мешава, и муноқиша меёра байни давлатҳо, байни одамо, байни мисол одамое ки айразни религиян, мисол ба як бадбинию як чӣ мешавад. Агар ира ягон кӯдак кна, ягон одами беақл кна мисоли хеле кора, ту фикр мекунӣ ки хай мисол кӯдака ин кора карда. Неки нахо глава государства, сарвари давлат бихеза, ҳамин хе кор кна. Мега ту пеша оне ки як кора ту мекунӣ, ту бояд фикр кунӣ ки ӯ кор чӣ гуна последствия дора. Як одам нестай ки мусулмон дар ин кураи замин ки ту бихези ихи гап зани, ихи кор кунию хаб кунад. Ман намедонам дар сари чӣ фикрай ва ба чӣ хотир ихе рафтор мекунад, ё ки далба ё ки просто конфликт мехоҳад. Ва конфликт ба кадом хотир? Барое ки мусулмон кам нестай. И по-любому бой мета дар ин конфликт. Скорее всего гуфти Эрдоган ки бояд брава сарша проверка кунад. Ва бародаро видеоро бинед ки чӣ хел одаморо ба ғазаб овардагие ки чӣ гуна рафтор кардесиян. Ҳам хел порчаҳои видео уже паҳн шидагие. Ям хеле хабарҳо бародаро фикр кардам дар комментария бинависен. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда. Ana judayam qulay, judayam mazza. Hech bo'lmasa shu usul bilan o'zimizni qarshiligimiz, nafratimizni bildiramiz.